Салом алейкум, бародаро. Дар комментария айфон гуфта додам, бачо, айфон айна, айфон 6 гуфта додам комментария. Да, айфон 6 айна, нархаш 800 сомон. Неиш айфон 7 128 гаша 1500 сомон. Неиш Samsung Galaxy S20, нархаш 5000 сомон. Шумо телефон биёрем, болои сумтен мешавад. Бозори Фаровон, дукони 121, баъд телефонбозори кӯчаи Баҳор. Шумо телефон биёрем, болои сумтен мешавад, бачо. Ин ҳамаи модели телефонҳо ҳастанд. Шумо телефонотонро биёрем, болои сумтен телефони навтон метавон. Дар шаҳри Бохтар, телефонбозори кӯчаи Баҳор. Ина, бачаҳо, номерро мемонам, занг бизанед: 907 89 18 18. Ози охири бозора камтар бекор шудем, гап десем. Наи Samsung Galaxy A21 S, нархаш 1300 сомон, састаниш навай, 64 гай. Чӣ хеле ки десем, омада телефонҳо ҳастанд. Шумо телефонотонро биёрем, болои сумтен мешавад хелеам. На, бачаҳо, A12 гуфта буданд камера ки на 12, нархаш 1300 сомон, 64 гаша. На, бачаҳо, ҳамаё документальный. Номерро мемонам, занг бизанед. iPhone 11 гуфта будам, бачаҳо, ин iPhone 11 128 гай 5500 сомон мешавад. Ина ҳамаи модели телефонҳо ҳастанд. Шумо телефонотонро биёрем, болои сумтен хелеам мешавад. Бозори Фаровон, дукони 121, уҷодам ҳастад, бачаҳо, шогирдо ҳастад. Кадоми мақсад намедонам, биёям ҷа, телефоншон алиш мекунам, метавон.